корет мекунем ки дига наметавонӣ биромада рӯи саҳна. Метарсидед? Не, корет мекунем ки шабакаи иҷтимоӣ полни аз байн меравад. Санъаткора маркази дилхушӣ даъват мекунанд. ҳатто рӯзноманигори чӣ кор мекунед оҷа? Беҳтарин посух. Баъд ман ҷавоб диҳам. ҷавоб диҳ. Вай пара бо партоф омад дар ҳамин лави ғор ҳамхелӣ омад истод. Мошин аллакай чанд камтар ними мошин аллакай дар ҳамхелӣ ғор да истодага, нимаш дар раҳи калон, нимаш нагу мерам рафти панод ба худо дилайтмон беимон нара танҳо мара намон. чаро шуморо дуюм танқид мекунанд барои сурудхониятон? чӣ намуд ҳайвонро дӯст медоред? ну пагади гур кист он бадбахт ки шуморо ҳамеша қатъи дӯстои ҷониятон ҷанг мемонад ва агар дӯст медошт мара партофтан намерафт. чӣ сабаб шуд ки дигар муносибат дилам дард мекуна дардма ба кӣ бугум ёром хиёнат мекуна ма чиш бугум. тамошобинони азиз, бахшиш ки як дақиқа вақти пурқимати шуморо мегирам. Чӣ хеле ки мо тавсия медодем барои документотон тамом шидан акай бахара. И шаштум ҳафтум рекламаи мо ки бародаро реклама мекунем. шукронаи худо ки то ҳозир ягон шикоят нашида аз тарафи ака. И ака кӯшиш кард ки ҳар рӯза ҳамин мардуме ки муроҷиат мекуна граница бигзаронашон. ина фурсат фаро расид бидро ҳозир бинависша ҳар рӯз пашти рестора. ин ҳами шав тамошо кардасти саҳар қати уже метавонӣ ки барои ҳуҷҷатота бигзаронӣ. ногуфта намонад ки ҳар як ҳуҷҷате ки намераса чӣ камбудие ки дора иншоалло ки акаи баха худаш бода бартона ёрдамтон мета бачаи чахчахияи ҳамшаҳрии худмонай иншоалло ки бародаре ба боварияй аввалш худованд баъд димаш ба ҳамин акаи баха сахт боварӣ дорем ки бепадвадид мебара шумора граница мегзарона меёра. бо арзи салом ва эҳтироми хоса ҳузури якояки шумо тамошобини бениҳоят закии мо подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳробпуро, инак дар ин шоми хотирот боз ҳам дида ва дидор расид. барномаи мо унвон дорад ситорарез. меҳмони нашри барномаи мо ин навбат як нафаре ки ҳамаи мо шумо сурудҳояшро ҳамеша меписандем, гӯш мекунем, дӯст медорем. меҳмон ҳастанд Шаҳроми Абдуҳалим. хуш омадед Шаҳромҷон. зинда бошед. Шаҳромҷон, ба шуморо ба барнома хайрамақдам мегӯем ва ҳузури шумо фикр мекунам ки якояк тамошобини моро шод мегардонад. зинда бошед иншоалло. чӣ ҳолу ҳаво доред? хуб ҳастед? банди чӣ коро ҳастед? мебинам настроениятон хуш аст. иншоалло ҳама 100%. чун мо шуморо даъват кардем ба як хотир, чун бисёр шумо меҳмони мо мешавед, ҳамагӣ гумон мекунанд ки фақат шумо Шаҳромро фарёд мекунед, шумо фақат дигару дигар. ва ин рӯз мо як мавзӯе дорем ки мавзӯи рӯз аст, доғи рӯз аст ва ҳамагӣ дар шок афтоданд ки Шаҳроме ки инқадар бо сурудҳояш метавонад шод созад, чӣ хеле як бора ба ин бало гирифтор шуд. албатта балоро медонед, садама. чанд рӯз қабл интернет бо як овоз ҳамагӣ мегуфтанд Шаҳроми Абдуҳалим садама кардааст. ҳатто навору видеоҳоро пахш карданд. хато накунам дар канали Парвиз ТВ низ номи шумо буромада буд. шукр, зиндаву саломат мебинем. каме оиди садама нақл кунед то ҳамагӣ ором шаванд, роҳат шаванд, чун мухлиси шумо ҳастанд. зинда бошед. зинда бошед. салом дуруди хидмат баъри ҳар як мухлисе ки ай пишти навор моро тамошо мекунад мерасонам. зинда бошед. рости Рустамҷон як ҳафта мешавад фикрам садамаи кардагимона. мо ҳамрӯз дута заказ доштем. дар кадом минтақа? якта Фахрободда доштем. соати 6 буд ба фикрам 7 6 таҷа туида будем маърака буд. а консертмон дар Данғара буд. Фахробод илавиҷа мешавад ӯ пара мешавад. аймо 7 буд консерт. ана туиҷа камтарак туй бояд соати 4 сар мешид. туи давҷа камтарак гапочо ба фикрам туғри нагирифтан 6 мондан. ма дигар ай баргашт надоштем қафогардӣ. ҳамин сабаб туя гузарондем дар Фахробод. аллакай соати 6:30 буд. мара консерт занг заданд. биё тест кунед ки дар уҷа тақрибан 5000 одам мунтазири ма буданд ки консерта бигзаронам. мо дар роҳ тези бад рафтем. ронанда ки буд? худам будам. оҳо, тези бад рафтам аз сабаби ки мақсад дер накунам консерта. ин қадар мухлисоам интизор намонам. ҳамин сабаб камтар дар роҳ тез рафтем. хостам ки ма тезтарак бирасам дар онҷа. аллакай консерт сар шидане ки Шаҳром нест. шумо ба ягон мошин бархӯрдед? не мо тези бад рафтем дар наздикии Себистон, ҳам қариби Данғарада.
мо дар Данғара консерт доштем, дар Фахробод туй буд. ҳамин сабаб мо дар Себистонда мерем. тези бад рафтестам, ай сабаби тез рафтестам ки тезтарак бурасам. чархи балони чапмон мекафа мошина то метаиси мекаша исто метемеш намешава. Аллакай тарафи дасти рост агар бурава ғорда мерава. Сини поён чиқири тулуния. шумо ба куҷо рафтед? ман хостам ки ана устунарава истиш кардам. худованд раҳмона хурд мора тарафи хокида партов мошин монда уҷа дар хок зад, дар санг зад, дар ҳар чи зад. бо аю пара бо партов омад, дар ҳамин лаби ғор амхелӣ омад истод мошин. аллакай чанд камтар ними мошин аллакай дар амхелӣ ғорда истодага, нимаш дар раҳи калон, нимаш сини поён дар амхелӣ истодага ки дар уҷа омадан мошино хайманд кардан, мошинмона гирифтан рост кардан, мора фуровардан. муҳим одам буд дар дарнаш? ала киҳо буд? ҳамун рафиқ бародарое ки қатъи будан дар бар будан. мошин пур бидодам. духтаре ки дар навор ҳаст рӯи дастон духтарак бо ҳамроҳи ман моҳинав аст. ба ӯ чизе шуд? акне садамаи хеле ягон ҷароҳати сахт надидему. омадан моро гирифтан рост Данғара бурдан больница. ман гуфтам не ман аввал намерам, ман задаги маиб мама ҷон дард мекунад. ман хостам ки барам консертам да бур бифаҳмон ман ақалан ки ман инам хеле ҳодиса шидагиам. мошинам ҷа партофтем, моро бурдам. ман ба ҳамун ҳол, ба ҳамун сари либос ҳама ҷо маиб задагӣ буд. ман рафтам амуҷа, рафтам фаҳмондам ситуатсияро ки хеле шида. баъд маро гирифтан рост Данғара духтур бурдан. баъд аюҷа қариби саҳар буд. шумо сатрасини набардоштед? не фақат камтарак. не иншолло ҳама сӯзад. мошин чӣ ҳол дорад? главни мошин мошин як ҳафта дар устохона буд. аллакай соз карда бировардем ша иншолло. мошин фикр мекунам ки зарари зиёди. бале муҳим саломат ҳастед. бале ва пирҳо шояд дуо карда буданд ки шумо бароятон бахт хандид ва ин ҳодиса ба фалокат гирифтор набуд. ташаккур мегӯем ба саволи худ аллакай ҷавоб гирифтанд ва мухлисоне ки мехостанд оиди ин савол посух гиранд. фикр мекунам кифоя буд посухи Шаҳром. саволи дигар чунин аст. чун мегузарем ба саволҳои ба қавли жостки саволҳои ба қавли оддӣ. аз кадома шурӯъ кунем? фарқ надорад. ягон саволи безеб набошам, алаб додам бигем. саволҳо фикр мекунам ки бояд посухи худро ёбанд. рад намекунед. Шаҳром кист ва дар саҳнаи тоҷик худро чӣ гуна шинохт? чиро бурд кард, чиро ба даст овард, чиро бохт? Шаҳром як шаҳрванди оддӣ. беҳтарин. ман то ҳоло лихид ман звезда ҳисоб намекунам. барои звездашна ноли ба фикрам чанд қоҳои дигара ҳастае ки мо ба уҷора бирем. ман дар саҳна ба хидмат бисёр чӣ ёфтам, бисёр чӣ ба хидмат гирифтам, бисёр чизоро дидам, бисёр одаморо шинохтам. мақсад ба хидмат як чӣ мегӯянд ҷову мақомоти хидмат таҷрибаи калонро аз худ кардем. бале. ва имрӯз рӯи саҳна дӯсту душману дигару ҳаммара мешиносӣ. беҳтарин. ва аз ин ҷо савола посухаша ёфтем. саволи дигар мегузарем. саволи дигар чунин аст. шумо худро сароянда меҳисобед? агар ҳа, чаро шуморо доим танқид мекунанд барои сурудхониятон? доим не ягон суруде ки ба дили мухлис ҷо нагира. хай ки мо мехоҳем санъаткоро ки сурудое кунем ки ба дили мухлис, санъаткор бе мухлис ҳеҷ аст. мо мехоҳем ки сурудое кунем ки ба дили мухлис ҷо бигира. рустам мумкин ягон суруде ки ба дили мухлис ҷо нагира ҳамин сабаб танқид кунанд, ё ки танқиде боша ки чӣ мегӯянд хеле ба фоидаи кас бошад қабулш мекунам. асабӣ намешавед? не албатта. ташаккури зиёд. ва он нафароне ки дар комент ягон гапҳои пасту баланд мегӯям, фикр мекунам ки аз ин ҳеҷ кас нороҳат намешавад. кист он бадбахт ки шуморо ҳамеша қатъи дӯстои ҷониятон ҷанг мемонад ва онҳоро аз шумо ҷудо мекунад? намедонам бахт. фикр кунед. ман чанд қов фикр кардам, чанд рӯзо фикр кардам. шояд айб дар худи дӯстонатон бошад. ҳеҷ ка доғиқча тириш намегӯям. бале. аз ҳамин сабаб аҳамият намедиҳед? аҳамият намедиҳам. ҳар касе рафт бигзор равад, ҳар касе монд ӯ содиқ аст. ташаккур. саволи дигар. он духтар чӣ буд номааш? Дил 001 куҷо шуд? дар ҳақиқат шуморо дӯст медошт? агар дӯст медошт мара партофта намерафт.
چی سبب شد که دیگر مناسبت گپزنیتون یک بار کند شد؟ نمیدونم. با هم گپ نمیزنید؟ نه جنگ هم نشده؟ نه. پس از آن که فهمید که شما اویله دار بله. میخیل رفت؟ نمیخیل رفت. ناراحت شده؟ خیلی ناراحت میشه کنه که با روی زمان ساز میشه. بسیاری ها آرزو داشتن که هر دوی شما رو در یک کلیپ ببینن. شاید این کلیپ زمان روی اکران میآید و همگی شاد میشن. با فکرم نمیاد. برای که من یک با پیشنهاد کرده بودم دین نونو که رد کردگی بود. من دیگه راستی دیم بار سیم بار پیشنهاد کردگی نیستم. یک بار پیشنهاد کرده بودم که برای در یک کلیپ با امروی ما اشتراک کنم. رد کرد. من دیگه بعد یو چیش نکردم. مجبورش نکردم. خطا نکنم شما رو بعد همین برنامه‌هایی که همیشه یک جویا شما رو ثبت می‌کردیم مردم دوست داشته بودن. و امروز که شما جدا هستین فکر می‌کنم که همین چیز مردم رو ناراحت می‌کنه و باز ما دعا می‌کنیم که شما یک جا باشین. خیلی برنامه دیگه بیار در جای خودت او را بشنو قطیمه و ما قطعی سوال جواب کنم. خدا خواهد اگر ما رو تماشا می‌کنی پس آماده باش و روز در اینجا شما رو باز برنامه می‌کنیم با سخن‌های جالب و با یک شو برنامه دیدنی. تشکر می‌گویم و سوال دیگر چنین است. گنجینه ایمیج داشت. ایمیج میدونید چی است؟ بعدی با شما سرود خواندن دو سه ویدیوی شما 1 میلیونی بالا قریب تماشابین رو سزاوار گشت. چرا از موهینه و فاطمه و دیگر دخترهایی که شما بر همراهشان بدی هم میسرایید 1 میلیونی نشد؟ گنجینه از این برمیآید که زورتر است. من راستی سرودایی که قطعی فاطمه کردم، قطعی موهینه و قطعی گنجینه کردم، همش خودم ایجاد کردگیم، خودم آهنگ بستگیم، خودم ثبت کردگیم، خودم سیام کردگیم. من امی 3 نفری که مثلا من قطعا سرود کردگیم، موهینه برای او را مثلا با استیل خودش چیزی که مثلا میتونه همین قدر زورش میرسه همون کردگیم. فاطمه قطعا مثلا چه قدری که مثلا همون تالنتش طلب همون چی میگن؟ تالنت استعدادش مثلا همون قبول میکنه، همون قدر من مقصد پیشنهادش کردم که بخونیم. ما قطعا اول چند روز کار کردیم، بعد شعر ایجاد کردیم، زپیس کردیم، ثبت کردیم، کلیپ کردیم. گنجینه قدی وقتی کار کردیم گنجینه دیدیم که مقصد کمتر ایو زینش بالاتر مقصد استعدادی سرایندگیش بالاتر که خوبتر که بله. انا بعد قطعی گنجینه ما دیگه سرودایی که خودم میخواستم هم خیلی سرودا کردم تاگی 3 میلیون 2 میلیون پراسموتر داره در شبکه اجتماعی. ما آورین میگویم با گنجینه که با صدای فوق‌العاده خود توانستن دقتی آنها تماشابین رو جلب کردن و سرود با شهرام و گنجینه مزه‌دار میبراید. شهرام جان سوال چنین است، شما رو در جاهای دلخوشی بسیار واخوردم میبینم، در اونجا چی میکوبید؟ خیلی اگه رستم مرکز دلخوشیه. بله. خیلی رستم جان ما صنعتکارم مرا دعوت میکنن، صنعتکار مرکز دلخوشی دعوت میکنن. حتی روزنامه‌نگاری چیکار میکنید اونجا؟ بهترین پاسخ. بعد من جواب میدم. جواب بدین. چون ما در یک محیط کار کرده ایستادیم که همه شو بیزنس با کار. بله. چی برنده است چی سراینده است همگی یک جا سرجم میشیم و ما رو دعوت میکنن، حتما سخن دوستان رو رد نکرده با اونجا میره و بارها در اونجا واخورده. بله. خویل میشیم، اقرار میشیم و فکر میکنم که شهرام رو نیز بسیار به قول زکس میکنن در جاهای دلخوشی و با سرودهای این کس اونجا خوبتر و بهتر میگذره. سوال دیگر چنین است. میگذاریم به سوالهای به قول عادی. شهرام سرودی نگو میرم فکر میکنم که آخرین سرود شما است که همگی حالی تشنه انتظارش هستند. نگو میرم رفتی پناه به خدا دلایتمون بیمون نره تنها مرا نمون. نگو میرم رفتی پناه به خدا دلایتمون بیمون نره تنها مرا نمون. و کی بخشش شده است؟ با هیچ که بخش نمیشم. برای عاشقایی که مثال یک جویان چی میگن جدو میشوند برای همه پیشنهاد میکنم. یعنی شما در دل همون نفرایی که عاشق هستن همون رو سرای دید. بله. با حیات خود ربط نداره. تماما ربط نداره. تشکر. سوال دیگر. شهرام همچون زیوزده میانی جوانان الکی محبوبیت دارد. شما در این مدت صاحبی چی ها گشته؟ ابرو به شما چی ها آورد؟ یکم درجه صاحبی ابرو شدیم. صاحبی همه چی شدیم. صاحبی این قدر مخلص شدیم. در دل هر یک کودک خورد کلان مثال زن و مرد جا گرفتن آسان است. ما امیجت خیلی خرسندم. تشکر. بهترین پاسخ بود. کی شما رو تهدید کرده بود؟ تهدید؟ یادتون هست که کسی زنگ زده تهدید کرده بود؟ ای خیلی بسیارن تهدید میکنن. خیلی آدم بسیار خیلی چی میگفتن از صحنه دفع شو؟
не як дафшав, не як хеле груби, не як оне ки бисёр мисол занг мезадан ай барои нами проблемаи меличи занг мезадан корет мекунем ки дига наметавонӣ биромада рӯи саҳна метарсидед не корет мекунем ки шабакаи иҷтимоӣ полни аз байн меравад хеле угражато бисёр чизагене ки 70-80% боварем дар хидм буд ки тоҷикистони ватани ободай мақсад чиё дорад пешрафтаем бале ҳами ҷиҳат ма дилам қонунҳои мо сахт аст ва ҳеҷ кас наметавонад бо таҳдид аз байн мебарад чун давлатаморо дӯст медорем ташаккури зиёд саволи дигар чунин аст ба душмани худ тариқи навори мо чӣ сухани ногуфта доред гуфтанем ки душманои мо дар ки ҷое бошен набошен зинда бошен просто фақат мардак шидан дар кура беҳтарин ва мегузарем ба саволи дигар чӣ намуд ҳайвонро дӯст медоред ну пагади гургро чӣ харгӯш бисёр аҳамият дода бошем дар сурдон бисёр харгӯшак мегӯм каждом не каждом не морро дӯст намедорам мор одами чӣ мегӯянд тия мори ва мори ти мақсия мори не ки харгӯш пишак саг майда ҳайвонои азимҷусара як вақт хонаат меҳмон шуда будем дар хонаи ту як намуд ҳайвон гашту гузор мекард чӣ ном дошт харгӯш буд харгӯшаки майдаак буд куҷо шуд калон шудан қишлоқро кардем бо як буттаи дига овардим қатӣ ишам калон кардем ишам равон кардем аллакай ҳозир надорам худохоҳад мухлисони шумо агар дошта бошанд ба шумо тӯҳфа мекунанд фикр мекунам ки ба саволҳои худ посух гирифтем ва имрӯз дар охири барнома қарор дорем ва мехоҳем ки шаҳром бо 4 мисра суруди беҳтарини худ ҳамаи моро шод созад метавонед марҳамат дилам дард мекунад дардма ба кӣ бугум ёрам хиёнат мекуна ма чиш бугум хотири ишқи пок намекуна берам дилам холӣ намеша дардома нагум пинҳон кардан наметонам ма дардома ҳама медона азобой кашидама ғаму дарде ки он бевафо ба ман дод шикаста гуноҳ аз ҷазо қомати росма беҳтарин ташаккур мегӯем офарин мегӯем ба шаҳроми абдуалим ки дар барномаи Исторарез тавонистанд ки ба якояк саволҳои мо посух гардонанд шумо медонед ки инҷо толори мебели Sunlight аст шумо аз инҷо мол харидорӣ кардан мехоҳед насиб иншоалло чимане имрӯз ки фаҳмидед ки нархҳо арзон ҳастанд пас шаҳроми абдуҳалимро бо кулли мухлисонаш даъват ба амал меорем ки аз инҷо бо нархи арзон харидорӣ кунанд тансияту хотирҷамъ бошед хайр